Ассалому алейкум дӯстони азиз, созаи нағзен саломатиё хубай духтарако икртои пекабинен чихе хушрӯ духтаги тайёр бо нархошам нархҳои беҳтарин 580 сомон барои шумо. Марамат биёин бозори Корвон тарафи Тилло бозор 7-12 байни 8 та 7 мешавад духтаро 3-ум қатор нуқтаи савдои Зарин фасониш бинен 580 сомон ипекои хушрӯ ай 48 то 54 размер бидаи духтарако ба ҳазур омада пушен бинен баъд метавонен интихоб кунен ҳамаш ҳамин тараф ҳамаш як нарх инамина ҳамаи ҳамино 580 сомонӣ. Ана ин модело чи? Ана ино бо ипекош сабуктаран. Шок. Парагенератор 3500 сомони нархаш. Вау. Аммо ту метавони инро тӯҳфа гирӣ. Чӣ хел? Ба ман навис. Ба ман ҳамашро ба ту мефаҳмонам, ки ту метавонӣ соҳиби ана ҳамин тӯҳфа шавӣ. Барои маълумоти бештар подписатсия. дӯстони азиз, на танҳо парагенератор, балки шумора дигар тӯҳфаҳо низ интизорай ҳатман анами духтарак да нависен осон карда кора бифаҳмонатона. Бовар кунед ҳамин қадар иҷа тӯҳфа бисёрай беғарз аз тӯҳфаҳо инчунин шумора маблағи хеле хуб интизорай ҳам маош ҳам маблағҳои бонусӣ ҳатман нависен кора пура фаҳмен. 280 сомон манақ фасониша бинен 300-ам 280 метиян то 58 размер ҳаст расветкоша хушругиша бинен духтаро мана 300 280 сомонда метавонен ипеки хушрӯ харидорӣ кунен. Ана ипекои 1 тонна джинсовый цветаш ишчанд сумай 250 арзониша диден духтаро 250 сомон сафедш ҳастай джинсовиш аст ана ин ранг ҳастай то 58 размер дора духтарако беҳтарин нарх бовар кунен ина биёен беҳтарин куртоҳо арзон барои и духтаро ана глянцеви ипек моделои фасон ёш нархошун чандай 250 сомон мошалло диден духтаро чихе нархҳои хуб ҳатман омада бо ай пеш бинен расветкои беҳтарин дора аҷоибот баданай киртахшруа ихчон пушидагӣ и чандай 300 сомон манози дигар расветкошам бидай 300 сомон ям фасон модни гуфтига по духтаро мана касседа дар корай иша бинен охи иша ишта хушруа иша дигар ишта 300 сомон модели новинка мана остинош намино ҳамаш кори дастӣ шумо метавонед ки бо бери мишок пушенам хе кшоти хушрӯ свободне маиста дута расветкаи фасонак 300 сомонӣ мана инаям ҳастай диден иям 300 сомон бия борхитонда нишонтием духтарако нигоҳ кунен бери мента манам хе хушрӯ меистатанада мана варианти и дона касе киртаи духтаги тайёр кофтеста буд биёен ана бади модел ҳастай мана кори дастӣ духтаро дора 300 сомониям мана инаи тараф кори дастӣ 300 сомон беҳад хушрӯ марҳамат омада ай пеш бо хитон як бор тамошо карда интихоб кунен ана баъд бо ҳаста инаи модело ин моделоям новинка и чанд сумай ласови арганза 280 сомон мана фасони баъд кори дастӣ мана ира бинен чихе фасонак 280 сомон ина пардорошам хушрӯа ирам бери мишок меша пушида нархаш и размерош то чандай ина то 52-54 меша бери мишок и расветкора хушругиша бинен на касе ки пардор мегуфт духтаро вариантҳои беҳтарин омадагиай ҳатман биёен харидорӣ кунен пушаймон намешавен материалакошам беҳатмат ина бинен ай наздик озимаш мода материалоша нишонти минаҳа ина ми материалай ино пад намезанан пад намезанан качестваш нағзак будай духтарако мана биёену анам хел
вариантҳои хушрӯро аз нуқтаи савдои зарин пайдо мекунем. Ина юбка двойкаш чанд сомон? 250 сомон ласви органза. Мана инамудо ҳастад двойка. Ё чанд сом? Ҳа, ё ҳамаш 250 сомон юбка двойка. беҳтарин ранго пешниҳод шудагиай. Мана дидин духтаро? аҷоибот хушрӯ. Ҳамаш фасон. Ана бо як киртаи хушрӯи дига дидам. Исё чанд сомай? 300 сомон духтаро. Фасонаки аст ки ай пеш. Мана касе дар кора биён. Инаи тарафа бинен абая двойко ҳаст. Ино чанд сомай? 350 сомон. Ба тройка ҳаст. Мана экртоша бинен. Ё чанда? 220 сомон. Айнаира бинен 150 сомон. Скромный варианташ. Ана баъдан бо духтаро ҳастай бози миллиорам нишон метем шумода. Ина кирта поча. Аҷоиб, хушрӯ. Нархшон чандай? 150 сомон. Дубайский паплини сангчадор, сангои хамилён бо. Мана диден чӣ хел хушрӯ духтагиан. Кирта почаи тайёр 150 сомон. Анаи тараф чанд сомай? Барадник доро. Ина 150 сомони. Ина диден духтаро бо паплинакошон доинган, италианкаян, дубайский паплина. Мана 150 сомон. Ина то 56 ба ҳазу размер пайдо карда метонен. Ина савзакшам фасон. Ина фиолетовая, сирх, ҳамаш хушрӯ духтаро бинен. ҳамаш нархшон 150 сомон. Ана духтаро қисми болора бинен бе парпара касе нағз мебина. Кирта почае ваяма? Кирта поча ваё чанд сомон? Ваёшам 150 сомон. Хулас духтаро беҳтарин киртаҳо бо нархҳои хуб пешниҳод шудагиай. ҳатман омада ай пеш як бори дигар тамошо кунен. Хоҳен харидорӣ кунен. Хоҳен мисол доставка нависен шуна доставкатон мекунан. Хеле варианти киртоям ҳастай. Фасонак марҳамат ё чанд сомон? 150 сомон духтаро. Ана баъд қисми болора бинен бисёрай. Дигар моделошам ҳастай. Нархи хуб 150 сомон. Ана моделшам фасон и чандай? ишам 150 сомон акция кардагиан духтаро. Мана метавонен ки омада харидорӣ кунен. Расветкои хушрӯ доран. Ана юбка двойка ҳастай. Спортивный стил ҳастай. Ҳамаи чи ҳастай. ҳамаша акция кардагиан ки шумо тавонен харидорӣ карда. Мана куртои фасона. Намазникои хушрӯ ҳамроҳи румолошон надиден. Нархшон чанда ин намазникора? Ина намазникои фасонак омадай духтарако 180 сомонӣ. Мана диден? аҷоибот намазник 180 сомон. Расветка дора. Бо шумо нависен шуна суратошуна мепартоян. Ана байни кирто стилои фасон ё чанда? 180 сомон. Ана танада бо фасони бадай духтаро. Диде? 180 сомони ҳамаги. Ҳарир материалш. Ана и чандай доинг? Доинга 150 сомон. Попурияй духтаро. Мана то 62 размер ҳастай. Ана баъд бо ҳаста занаи платёи однотонная. Сабука ки хушрӯ турки. Ҷада чанд моделай? 400 сомон. Анаи моделаш 400 сомон. Анаи русалко чи? ҳамаша 400 сомонӣ кардагиан. Турецки киртои фасона. Киртои органза духтарако. иям ҳами варианти идона вариантҳои туйравӣ беҳад хушрӯ 350 сомон беҳтарин нарх духтаро аз дубайскиҳо тамоман фарқ намекунанд. Диден размерошон стандартай аҷоибаки хушрӯ. Марҳамат касе дар корай ҳатман анами нуқтаи савдои зарин биёен. боварӣ дорум борош маъқултон мешава барое ки ҳамаша арзон кардагиян. ана баъд бо плашо ҳаста. Плашошам арзон кард. Нархош чанда ниёра? 200. Ана дидем 280 сомон плашои фасонака пешниҳод кардистиян. Мана аҷоиб турецки тоза
качествои беҳтарин духтаро инаишам хушрӯя дидин. Нархша арзони бад кардагиан духтаро. Барои ҳавай биёен. Иҷа кожаный ҳастай, плаш аст. Чизе ки мегирен 280 сомонӣ. Баъд костюм дора, на? Ё чандам кардиганои фасон? 220 сомон кардиган. 280 сомон тигр. Киртора хушругиша бинен духтаро. И кирто фасони бад. Ана баъд и двойко акция шидан. Ё чанди? 130 сомон распродажа тамошобино. Ана михе двойкои фасонак. Марамат биёен бо айпеш бинен. Пад наметия качестваш нағзай. Мана беҳтарин варианто 180 дарозай.